ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. Ман имрӯз мехостам хеле мавзӯи муҳимро ба шумо ҳамроҳи шумо баррасӣ кунам. ҳар як номи Аллоҳи бузург номи номҳои нек аст ва баёнгари сифати ӯро нишон медиҳад. Шарифтарин махлуқи худованд мо инсонҳо ҳастем, ки соҳиби ному насабем. агар ҳар як нафари мо бо ҳар рӯз номҳои 99 Аллоҳи меҳрубон рафтор, гуфтор ва пиндори нек амал кунем, иншааллоҳ беҳтарин инсон мешавем. Аллоҳ исми парвардигори олам, Аллоҳи меҳрубон хеле бахшоянда аст ва аз раҳматаш ҳеҷ як инсонро ноумед намекунад. ар-Раҳмон бахшанда, худои меҳрубон аст ва бандагонашро дӯст медорад. ар-Раҳим меҳрубон, хеле меҳрубон аст. ал-Молик подшоҳи ҳақиқӣ бояд бош. ал-Қуддус пок аз ҳама айбу зиштӣ, ӯ аз ҳама айб пок аст ва бандагонашро аз тамоми офатҳо нигоҳ медорад. ассалом, зоти беайб, зоти пок аз ҳар айбу зиштӣ. ал-Муъмин бахшандаи амн ва амон, сарзамин меофаридааст, ки бандагонаш тинҷу ором зиндагӣ кунанд. ал-Муҳаймин нигаҳбон, яъне ки ҳамаи инсонҳоро нигаҳбон мешавад. ал-Азиз гиромиқадр, ал-Ҷаббор аз ҳама забардасттар, соҳиби азамат ва бузургӣ, қудрат доштан. ал-Муттакаббир, соҳиби азамат ва бузургӣ, сарбаланд бо ифтихор. ал-Холиқ, офаранда, халқ кунанда. ал-Борӣ, диҳандаи ҷон. ал-Мусаввир, созандаи сурат. ал-Ғаффор, омӯзанда. ал-Қаҳҳор, бар ҳама ғолиб. ал-Ваҳҳоб, аз ҳама атокунанда. ар-Разоқ, ризқдиҳанда, рӯзидиҳанда. ал-Фаттоҳ, мушкилкушо. ал-Алим, доно, олим. худовандо ба даргоҳат бинолам, ҳамеша ҳасти ту огаҳ зи ҳолам. худовандо гуноҳонам бибахшо, ки ман як бандаи ошуфта ҳолам. ба ёди ашки дида ҳар сабоҳ аст, маро дар ҳар қадам чандин гуноҳ аст. намоям тоату тавба биёрам, ки номи поки ту пушту паноҳ аст. ман имрӯз 20 номи Аллоҳи меҳрубонро ба шумоёни азиз маънидод кардам ва дар барномаи дигар давом медиҳам. ман медонам, ки шумо инро медонед, лекин ман ҳаминро ба шумо гуфтаниам, ки агар ҳар як нафари мо бо номҳои Аллоҳи меҳрубон итоат кунем ва рафтор кунем, беҳтарин инсонҳо мешавем ва ҳамаи моро Аллоҳи меҳрубон нигоҳ